ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Нашри навбатии барномаи иттилоъоти ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо мегардонем. Дар студия бо шумо Марҷона Шарипова. тағйироби иқлим яке аз таҳдидҳои глобалии асри 21 ба шумор меравад. Ин раванд боиси дигаргуншавии иқлим ва зиёд гардидани ҳодисаҳои табиӣ шудааст, ки таъсири манфӣ ба башарият ва муҳити зист дорад. Сабабҳои асосии тағйироби иқлим афзоиши партовҳои газҳои гулхонаӣ аз фаъолиятҳои инсонӣ, аз ҷумла истихроҷи сӯзишвории фоиданок, саноат, кишоварзӣ ва нобудкунии ҷангалҳо арзёбӣ мегардад. Тоҷикистон дар навбати худ бо пешоҳангӣ ва ташаббусҳои созанда дар самти пешгирии раванди тағйироби иқлим таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳониро ба андешидани тадбирҳои таъхирнопазир ҷалб менамояд. Тафсилоти бештар дар таҳияи Ҷаҳонгир Сафарализода. афзоиши партовҳои газҳои гулхонаӣ аз ҷумла диоксиди карбон, метан ва нитроген оксид асоси тағйирёбии иқлим баҳогузорӣ мегардад. Чунин газҳо тавассути сӯзонидани сӯзишвории фоиданок, фаъолияти саноатӣ ва кишоварзӣ, инчунин буридани ҷангалҳо ва тағйир додани истифодаи заминҳо тавлид мешаванд. Ин аст ки дигаргуниҳои табиӣ, хушксолӣ, лапишҳои иқтисодӣ ва болоравии арзиши маводи озуқа дар замони навин дар аксар кишварҳои ҷаҳон чун мушкилоти ҷиддӣ пазируфта шуда, камбудии ғизо ва оқибатҳои ногувори он андешидани тадбирҳои бетағйирро тақозо мекунад. Бо дар назардошти дигаргуниҳои иқлимӣ ва ҳифзи табиат, имрӯз олимон ба таҳқиқу озмоишҳои нав мепардозанд. Тағйирёбии иқлим як таҳдиди глобалии асри 21 аст, ки ба ҳаёт дар рӯи замин таъсири манфӣ мерасонад. Барои пешгирӣ ва муқовимат бо ин таҳдид бояд тасмимҳо дар самти кам кардани партовҳои газҳои гулхонаӣ, муҳофизати ҷангалҳо ва истифодаи технологияҳои сабз мутамарказ карда шавад. рӯбарӯ шудан ба таҳдидҳои глобалӣ чун тағйирёбии иқлим бобати коҳиш додани ин раванд амалҳои мушаххасро баҳри кам кардани партовҳои газҳои гулхонаӣ, гузаштан ба манбаъҳои тоза ва барқароршавандаи энергия ё энергияи сабз пеш овардааст. Ин гузариш имконият медиҳад, ки ояндаи экологӣ ва иқтисодии устувор таъмин гардад. ҳадафи наву натиҷабахш, яъне гузаштан ба энергияи сабз, иқдоми зарурӣ барои ояндаи устувори экологӣ ва иқтисодӣ мебошад. Бо истифодаи манбаъҳои тоза ва барқароршавандаи энергия, коҳиши партовҳои газҳои гулхонаӣ таъмин гардида, ҳифзи муҳити зист беҳтар ва бехатарии энергетикӣ таҳким меёбад. ҳушдор ва таклифи пешбурди амалҳо баҳри коҳиш додани таъсири манфии дигаргуниҳои табиӣ аз ҷониби Тоҷикистон, аз ҷумла Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар сатҳи ҷаҳон муаррифӣ шуда, раванди татбиқи нақшаҳо ҳамгирӯи муштаракро тақозо мекунад. Бо такя ба ҳадафҳои рушд дар ҷумҳурии Тоҷикистон, аллакай консепсияҳои амал дар тамоми самтҳо рӯи кор гирифта шуда самар меоранд. Дар шароити тораф мураккаб гардидани вазъи иқтисодӣ дар ҷаҳон, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ояндабинӣ пайваста андешидани тадбирҳои муассир чун истифодаи мақсадноки захираҳои табиӣ, манбаъҳои обӣ, рӯй овардан ба самаранокии истифодаи заминро дар кишвар ҳидоят менамояд, ки натиҷа ба бор меорад. ҳукумати мамлакат ҷиҳати фароҳам овардани шароити мусоид барои пешбурди фаъолияти соҳибкорӣ тадбирҳои амалӣ меандешад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми навбатӣ ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон иброз доштанд, ки дар доираи ҳадафи стратегӣ оид ба саноатикунонӣ бо суръат дар 5 соли охир ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти саноатии кишвар аз 27 миллиард ба 53 миллиард сомонӣ расонида шуд, ки қариб 2 баробар зиёд мебошад. шарҳи мавзӯъ дар гузориши Зоир Насруллозода. паёми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохиливу хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои муайян намудани самтҳои калидӣ ва афзалиятнок дар рушди соҳаҳои сиёсӣ, иқтисодию иҷтимоӣ, фарҳангӣ ва ҳамкориҳои байналмилалии кишвар заминаи мусоид фароҳам меорад. ҳукумати мамлакат ҷиҳати фароҳам овардани шароити мусоид барои пешбурди фаъолияти соҳибкорӣ пайваста чораҷӯӣ карда, бо ин мақсад дар доираи ҳадафи стратегӣ оид ба саноатикунонии босуръат дар 5 соли охир ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти саноатии кишвар аз 27 миллиард ба 53 миллиард сомонӣ расонида шуд, ки қариб 2 баробар зиёд мебошад. Дар ин давра дар мамлакат беш аз 2040 корхонаҳои саноатӣ ва 74 000 ҷойи корӣ таъсис дода шуд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни ироаи паём ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон қайд намуданд, ки танҳо дар соли 2024
740 коргоҳу корхонаҳои нави истеҳсолӣ бунёд гардида, дар ин бахш дар маҷмӯъ қариб 20 000 ҷойи корӣ ташкил карда шуд. Инчунин қайд карда шуд ки суръати миёнасолонаи рушди соҳа дар ин давра дар сатҳи 15% таъмин гардид ки бо дарназардошти имконияту иқтидорҳои мавҷуда барои ноил шудан ба ҳадафҳои саноати кунонии босуръати кишвар ҳанӯз нокифоя мебошад. Аз ин лиҳоз ба вазорати саноат ва технологияҳои нав, дигар вазорату идораҳо ва мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ супориш дода шуд ки дар ҳамкорӣ бо бахши хусусӣ ҷиҳати фароҳам овардани шароити мусоид барои рушди истеҳсолоти саноатӣ тадбирҳои иловагӣ андешанд. Инчунин ҷиҳати ҳавасманд намудани фаъолияти навоварӣ дар истеҳсолот, васеъ истифода кардани технологияҳои инноватсионӣ ва дастгирии ташаббусҳои созандаи соҳибкорон дар ин ҷода, хусусан доир ба коркарди ашёи хом дар дохили мамлакат тадбирҳои фаврӣ роҳандозӣ карда шавад. Тақвияти корҳо доир ба истифодаи самараноки захираҳои мавҷуда ва рушди иқтидори истеҳсолии кишвар, баландбардоштани рақобатнокӣ ва гуногуннавъии истеҳсолоти саноатӣ, зиёд кардани ҳаҷми истеҳсолоти саноати коркард, афзоиш додани арзиши иловашудаи молҳои саноатӣ дар асоси рушди маҷмӯаҳои соҳавӣ зарур мебошад. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба вазорати саноат ва технологияҳои нав дар ҳамкорӣ бо дигар сохтору мақомотҳои марбута дастур доданд ки ҷиҳати коҳиш додани содироти ашёи хом ва зиёд намудани содироти молу маҳсулоти дорои арзиши баланди иловашуда тадбирҳои судманд андешанд. соли 2024 дар даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст аз ноҳияи Восе 7 нафар ҷойҳои ифтихориро соҳиб шуданд. ғолибони озмун олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ бо мукофотпулӣ ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ гардиданд. идомаи мавзӯъ дар гузориши Анваршоҳ Сайдализода. дар даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст 9 нафар аз ноҳияи Восе фаъолона ширкат намуда, 7 нафари онҳо муваффақ шуданд ки 1 нафар барандаи шоҳҷоиза ва 6 нафар ғолиби ҷойҳои якум, дуюм ва сеюм гардиданд. ба ин муносибат роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, масъулону кормандони шуъбаи маориф, роҳбарони муассисаҳои таълимӣ баҳри қадршиносии ғолибони озмун вохӯрии судманд ташкилу роҳандозӣ намуданд ки дар он ғолибони озмун ва шумораи зиёди хонандагоне ки майли иштирок дар ин ва дигар озмунҳо ширкат намуданд. Ташкили ин ва дигар озмунҳо барои ҷалби китобхонии қишрҳои ҷомеа сол аз сол заминаи устувор гузошта истодааст. нотиқон ғолибони озмун ва кӯшишу ғайрати онҳоро намунаи олии ибрат хонда аз дигар муҳассилин даъват ба амал оварданд ки ҳарчи бештар рӯ ба китобу китобхонӣ оранд то шумораи иштирокчиону ғолибони озмун дар оянда боз ҳам зиёд гардад. агар дар соли 2024 фиристодагони ноҳияи Восе дар озмуни ҷумҳуриявӣ 7 ҷойро соҳиб шуданд, бигӯем ки аз ин яке шоҳҷоиза мебошад ва шуъбаи маориф, ҳокимияти давлатии ноҳияи Восе ҳамаи захираву имкониятҳоро ба назар гирифта соли 2025 нақша доранд ки сатҳи иштирокчиёнро зиёд намуда боз аз ин ҳам муваффақиятҳои нав ба нав ба даст биёранд. ҳавасдорони ин озмун марҳила ба марҳила зиёд шуда истодааст, махсусан аз соби хонандагон ва касбу кори гуногун. дар ин асно ғолибони озмун бо изҳори сипосу миннатдорӣ ба пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва омӯзгорону волидонашон ҷиҳати дастгирӣ, ҳавасмандгардонӣ ва саҳмгузориҳои пайвастагӣ дар ин ҷода иброз доштанд ки бо мутолиаи бештари адабиётҳои гуногун ва аз бар намудани илмҳои замона дар оянда ба халқу ватани худ хизмат хоҳанд намуд. ҳамзамон иштироки фаъоли дигар муҳассилинро дар ҳама гуна озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ муҳиму саривақтӣ арзёбӣ карданд. дар охир ғолибони озмунҳои ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст ва илм фуруғи маърифат аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ қадрдонӣ гардиданд. ишора шуд ки мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Восе бо муҳайё намудани шароиту маводҳои таълимӣ ва тадбирҳои ҳавасмандгардонӣ дар омода намудани муассилини муассисаҳои таълимӣ ба ҳама гуна озмунҳо тадбирҳои иловагӣ меандешад. Анваршоҳ Сайдализода, Сайҳомиди Шариф, ноҳияи Восе, ахбор. дар ноҳияи бахш чун дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат ба рушди соҳаи китобдорӣ ва ҷалби қишрҳои ҷомеа ба китобу китобхона таваҷҷӯҳи хос равона гардидааст. дар заминаи роҳандозии озмунҳои ҷумҳуриявӣ аъзои китобхонаҳои ноҳия зиёд гардида бо истифода аз хизматрасони муосир ба адабиёти зарурӣ дастрасӣ бештар пайдо мекунанд. гузориш аз ноҳияи бахш.
давоми солҳои соҳиби истиқлолии мамлакат китобу китобхонӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон тадриҷан рушд карда, дар ин самт теъдоди зиёди китобхонаҳои марказиву деҳотӣ муҷаҳҳаз бо ҳама шароити муосири илмомӯзӣ бунёду ба истифода дода шудааст ки насли наврас аз он ба таври васеъ баҳравар мегардад. Ин раванд низ дар вилояти Хатлон зери таваҷҷӯҳи масъулин қарор гирифта ҷиҳати беҳтар намудани кору хизматрасонӣ дар китобхонаҳои марказиву деҳотӣ тадбирҳои судманд андешида мешавад. ҳамзамон бо мақсади бештар намудани ҷалби хонандагон ба китобу китобхонӣ аз ҷониби масъулини вилояти Хатлон соли фарҳанги китобхонӣ пешниҳод гардид ки дар ин самт китобдорони шаҳру ноҳияҳо барои боз ҳам афзун гардонидани сафи дӯстдорони китоб тадбирҳои амалӣ меандешанд. маврид ба зикр аст ки китобхонаи марказии ноҳияи Вахш соли ҷорӣ аз нав бунёд гардида, дар он шароити хуби нигоҳдории китоб ва мутолиаи он фароҳам оварда шудааст. бо истифода аз ин имконот кормандон ҳамкориро бо аҳли ҷомеа бештар ба роҳ монда дар баробари ҷалби ҷавонон ба китобхонаҳо ҳамзамон тавассути китобхонаи сайёр ба кормандони касбу кори гуногун адабиёти лозимаро саривақт дастрас менамоянд. имрӯз дар ноҳияи Вахш дастрасӣ ба китобҳо ва асарҳои ҷаноби олӣ ва бузургони мо хело ҳам фаровон аст. яъне мо метавонем ки аз китобхонаи марказии ноҳияи Вахш чунин китобҳоро дастрас намоем ва мутолиа намоем. инчунин бо ташаббуси пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мо наврассони давраи истиқлол метавонем ки аз китобҳои гуногун истифода ва мутолиа намоем. натиҷаи фароҳамгардии шароити созгор дар ин самт ба он боис гардидааст ки ҳамасола теъдоди иштирокчиён дар озмунҳои фуруғи субҳи доноии китоб аст, илм фуруғи маърифат ва дигар озмунҳои зеҳнӣ ба маротиб зиёд гардидааст. тибқи иттилоъ соли равон шумораи довталабони озмунҳои ҷумҳуриявӣ дар ноҳия ба 127 нафар расидааст. китоб тарбиятгар аст. бе китоб бунёди ҷомеаи солим имкон надорад. китоб мушкилкушои ҳама мушкилоти ҳастӣ буда касро ба қуллаҳои мурод мерасонад. тӯли 5 сол мешавад ки ман дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст аз рӯи номинатсияи адабиёти кӯдакон наврасон ва осори шифоҳӣ ширкат варзида дар даври ноҳиявӣ ва вилоятӣ ин озмун сазовори ҷойи аввал гардида дар даври ҷумҳуриявӣ сазовори ҷойи сеюм гардидам. ғолиби озмунҳои шоҳномахонӣ, мавлоношиносӣ, қироати шеъри беҳтарин, китобхони беҳтарин иштирок намуда сазовори ҷойи аввал гардидам. ман инчунин аъзои фаъоли китобхонаҳои мактабӣ, китобхонаи ноҳиявӣ, китобхонаи вилоятӣ ба номи Шамсиддин Шоҳин, инчунин аъзои фаъоли китобхонаи миллии Тоҷикистон мебошам. имрӯзҳо ки ҳавасмандии насли наврас барои иштирок дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ баланд гардонида шудааст, масъулин дар ин раванд баҳри ҳарчи бештар ба китобхонӣ ҷалб намудани ин қишри ҷомеа диққати махсус равона месозад. дар китобхонаи бачагонаи ноҳия низ шароити мусоид ва адабиётҳои шавқовари кӯдакона ворид карда шудааст ки ҳамарӯза насли наврас аз он ба таври васеъ истифода мебаранд. Самандар Шоев, Искандари Саид, ноҳияи Вахш, Ахбор. хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳри Истаравшан дар баробари дониш омӯзӣ дар корҳои ҷамъиятӣ ва маҳфилҳои мухталифи фанниву фарҳангӣ фаъолона иштирок менамоянд. гузориш дар ин хусус. تشکیل و برگزاری محفل‌های دائم عملکننده فنی و معرفتی و فرهنگی امروزها در همه مؤسسات تحصیلات میانه عمومی و لیسه گیمنازیوی تابع ریاست معارف شهر استراوشان به امر واقعی تبدیل یافته است. از همین لحاظ محصلین پس از درس‌ها به بیکاری و آواره‌گردی و شامل شوی به گروه‌های تندرو مشغول نگردیده عازم محفل‌ها می‌شوند و با دانش مکمل و تجربه غنی در آزمون‌های جمهوریوی و بین‌المللی شرکت ورزیده سزاوار جای‌های افتخاری گردیده پرچم دولت صاحب استقلال ما را بلند پرافشان می‌سازند. مثال روشن این نکته محصلین مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 7 دهه قلچه کلان شمارده می‌شود. در مکتب 10 محفل فارغ از درس فیزیک، ریاضی، جغرافیا، آموزش زبان‌های روسی و انگلیسی، سرود و رقص و موسیقی عمل می‌کند که نزدیک 600 نفر اعضا دارد. جامعه آموزگاران خوانندگان مکتب تحصیلات میانه عمومی رقم 7 به نام میرزا حبیبوف شهر استرافشان جهت عملی سازی قانون جمهوری تاجیکستان درباره تعلیم و تربیت کودک همکاری را با پدر و مادران خوانندگان جامعه شهروندی و آموزگاران زیچ راه اندازی نموده است. در مؤسسه تعلیمی ما جهتی پس از درس و بیهوده‌گردی مشغول نشدن 10 محفل عمل می نماید.
نوای دل از محفلان میباشد که در تربیت اخلاقی و فرهنگی خوانندگان جایگاه خاصه دارد. محفل معرفتی و فرهنگی نوای دل 10 سال این جانب پابرجا است. مکان بهترین برای خوانندگان به حساب می رود. شروع از صنف‌های ابتدایی تا خوانندگان زینه‌های دوم سوم تحصیل اشتراکدار فعال محفل سابقه شده در رده‌بندی سن و ساله قرار دارند. اشتراکداران بعد اتمام ساعت‌های درسی همروزه به محفل نوای دل آمده با اسباب‌های تاری و نفسی، دایره و تبلک، سنتزاتور و اکاردیون از نزدیک آشنایی پیدا کرده، نواختن موسیقی، ضرب و زیر اسباب‌ها، خواندن سرود، رقص موزون گروهی و رقص یکا، قرائت شعر، مخمس رباعی و دو بیتی و غزل را می‌آموزند. در محفل هر یک عضو گروه در علاهیدگی و همبستگی عمل نموده، همچنین نوشتن درام‌های خرد اجتماعی و حجوی را می‌آموزند و من بعد نزد استادان و خوانندگان دبستان به نمایش می‌گذارند. در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 7 به نام میرزا حبیبوف دهه قلیچی کلان محفل نوای دل طول یک چند سال است که عمل می‌کند. محفل در نزد خود مقصد گذاشته است که هر سال در نیم ساله سال خوانش کنسرت حساباتی پیشکش می نماید. اعضایان محفل در همه چاره‌بینی‌های مکتبی، جماعت و چاره‌بینی‌های شهری نیز فعالانه اشتراک میکنند. فعالیت دیگری که اعضای محفل فرهنگی نوای دل را محبوب همگان ساخته است، هر سال ماه دکبر دایر و پیشکش آموزگاران و خوانندگان مکتب نمودن برنامه سالانه جنبسته اعضای محفل می باشد. امروز نیز این عمل شایسته در تالار کلان مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 7 دهه قلیچ کلان نزد دایره وسیع پدر و مادران اعضای محفل، آموزگاران و خوانندگان همه زینه‌های مکتب برگزار گردید. اعضای محفل تحت سرپرستی و دستگیری مسئولین مؤسسه تعلیمی و سرور محفل نادرجان زیادالله‌زاده صحنه نمایش را پرجاذبه آرا داده 30 نامگاه سرود و موسیقی، رقص‌های جذاب و فراموش ناشدنی، صحنه‌چه‌های تربیوی و حجوی و قرائت افاده‌ناک شعر و غزل را پیشکش اهل تالار گردانیدند. در انتها به خوانندگان فعال برنامه حساباتی محفل معرفتی و فرهنگی نوای دل، غالبان المپیادهای بین المللی و جمهوریوی فنهای گومانیتری، دقیق و ریاضی، آزمون‌های جمهوریوی فروغ صوفی دانهای کتاب است، تاجیکستان وطن عزیز من و این فروغ معرفت، افتخارنامه سپاسنامه‌ها و تحفه‌های پرقیمت ریاست معارف شهر استراوشن و مأموریت مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 7 تقدیم کرده شد. پزبود بابازاده، فردوس عمرجان یوسفov، شهر استراوشن، اخبار. در ناحیه کوشانیان در دوره وسط تدبیرهای کبودی زیرکنی شفاتی راه‌ها با جلب کارمندان کسب و کار گوناگون معرکه نهالشینانی برگزار گردید. نفعی به محل موافق از روی توسعه عالمان و متخصصان ساحه کشاورزی انتخاب گردیده با رعایت قاعده‌های اگرتکنیکی شنیده شد. با مقصد اجرای دستور و سپارش‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امومعلی رحمان با ابتکار مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه کوشانیان در جماعت دهات ثروت استقلال معرکه شنانیدن درختان همیشه سبز برگزار گردید. تدبیر مذکور در دایره سیاست دولتی حفظ محیط زیست راه اندازی شده. هدف اساسی آن بهتر کردن فضای اکولوژی و پیشگیری تاثیر منفی گرمشوی گلوبالی می باشد. در دایره این اقدام اکولوژی در شفت شاهراه باختر جلالالدین بلخی بیش از 1000 دانه درختان همیشه سبز و سایه افکن شنانیده شد. مسئولین ابراز داشتند که نهال شنانی باید به یک عنعنه نیک و مسئولیت شهروندی هر یک ساکن تبدیل یابد. نگاهبین درست نهالها، آبیاری سریوقتی و محافظت آنها از ضرررسانها وظیفه مهمی نه تنها مسئولین ساحه بلکه همه استفاده برندگان محیط زیست می باشد. این معرکه نهال شنانی نه تنها برای حفظ محیط زیست بلکه برای جلب توجه ساکنان به مسئله های اکولوژی نیز مهم است. در اساس نقشه چاره‌بینی مقامات اجرایی حاکم دولتی ناحیه کوشانیان و شعبه حفظ محیط زیست ما تصمیم گرفتیم که در حدود ناحیه عکس نهال شنانی گذاریم. در عکس نهال شنانی زیاده از 1600 نفر کارمندان اشتراک نمودند. ما در آینده کوشش می‌نماییم که برای سرسبز نمودن ناحیه سهم خود را گذاریم. این حال در حدود ناحیه عکس نهال شنانی دوام دارد.
дар ноҳия ниҳолшинонӣ ҳамасола ба як маъракаи муҳими сарсабзу хӯрамгардонӣ табдил ёфта барои сарсабзу хӯрам гардонидани муҳити зист ва талу теппаҳо тадбирҳои амалӣ андешида мешавад. гузарондани чунин ҳашарҳои дастаҷамонаи кабудизоркунӣ дар ноҳия идома дошта масъулин тасмим гирифтанд ки то мавсими баҳор нақшаи шинонидани ниҳолони сояафкану ороишӣ ва мевадиҳандаро барзиёд таъмин намоянд. қобили зикр аст ки дар ҳудуди ноҳия корҳои бунёдкориву созандагӣ ва кабудизоркунӣ вусъат бахшида шуда барои ободу зебо гардонидани ҳар як деҳа, маҳалла, ҷамоатҳои шаҳраку деҳот тадбирҳои самарабахш андешида шуда истодааст. маҳмараҷаб абдуллозода, давлати файзулло, ноҳияи кушониён, барои барномаи ахбор. бинандагони гиромӣ, нашри навбатӣ барномаи иттилоъотии ахбор хотима меёбад. саломат бошед.